Мисолҳои охирон аз китобчаи Маркси Милли тести. Саволҳои геометрия. Мисоли 224. Радиуси асосии силиндри ростии доиравӣ 4 см, яъне радиус ба 4 баробар аст, яъне диаметр ба 8 баробар мешавад ва баландии силиндр, ки дар инҷо дода шудааст, ба 6 баробар аст. Ин баландӣ дарози диагонали буриши тирии силиндро ёбем, яъне ин диагоналро мепурсад. мо дар инҷо секунҷаи росткунҷа дида метавонем ва теореми Пифагорро истифода мебарем. Чӣ ки мебинем, асос инҷа 8 аст ва баландӣ ки 6 аст, дар инҷо ҳам 6 гуфта метавонем. Аз мо диагоналро мепурсад. Диагонал чӣ меёбем? X квадрат баробар ба 8 квадрат ҷамъи 6 квадрат, ин баробар мешавад x квадрат баробари 64 ҷамъи 36, ин баробари 100 мешавад. Аз инҷо x баробари 10, яъне диагонал ба 10 баробар мешавад. Мисоли 90. Диаметри асосии конуси рости доиравӣ 18, яъне диаметр 18 бошад, радиус ба 9 баробар мешавад ва баландӣ ба 12 баробар мешавад. Дарозии ташкилдиҳандаи конусро ёбем. Дарозии ташкилдиҳанда, яъне ин дарозиро аз мо мепурсад. Аз инҷо боз ҳам теореми Пифагорро истифода мебарем. Ин дарози агар x бошад, аз мо чӣ мепурсад? x квадрат баробар аст ба 9 квадрат ҷамъи 12 квадрат мешавад. x квадрат баробари 81 ҷамъи 144. Аз инҷо x квадрат баробари 225 мешавад. Аз инҷо x баробари 15, яъне дарозии ташкилдиҳандаи конус ба 15 баробар мебошад. Мисоли 228. буриши тирии конуси секунҷаи росткунҷа дорем. Мо диаметр ба 12.2 баробар аст ва масоҳати буришро ёбем. Барои масоҳати буришро ёфтан, ин дар аз секунҷаи росткунҷа аст, масоҳати секунҷаи росткунҷаро бояд ёбем. Лекин вақте ки 90 градус аст, дар инҷо ин тарафҳо ба якдигар ҳардуш баробар аст. Инро мо чӣ кор мекунем? Чӣ ки секунҷаи росткунҷа аст, x квадрат ҷамъи x квадрат барои теореми Пифагор агар истифода барем, 12.2 дар квадрат мешавад. Тарафи чап 2x квадрат мешавад, ин тараф 288 мешавад, яъне дар асл бо x квадрат баробари 144, ҳар тарафро агар ба 2 тақсим кунем, x мешавад ба 12, яъне тарафҳо ба 12 баробар шуданд. Аз мо чӣ мепурсад? Масоҳат ба чӣ баробар мебошад? 12 баландии зарби асоси секунҷаи росткунҷа тақсими 2, яъне ин ба 72 баробар мешавад. ҷавоби мо 72 аст. Радиуси кураи ба куби TH аз берункашидаро ёбем. Радиуси кураи ба куби TH аз берункашидаро ёбем. Акнун чӣ кор мекунем? Чӣ ман расмашро мондам. Кура дорем мо, дар гирди атрофи куб мебошад. Тарафҳои куб 6.3 аст ва барои радиусро ёфтан, чӣ мебинем? Диагонали куби шумо ба диаметри кура баробар мебошад. Диагоналро чӣ мебинем? Дар параллелепипеда ё ин ки дар куб, дар призмои дар коробкаҳо гӯем, диагоналро квадрати се тараф ҷамъ дар реша, яъне 6.3 дар квадрат ҷамъи 6.3 дар квадрат, баландӣ, бараш ва дарозӣ дар квадрат. Ин ба мо диагоналро медиҳад. Ҳамчун д гӯям. 6.3 дар квадрат ба чӣ баробар мешавад? 36 зарби 3 ин мешавад 108. биёнид нависам. 36 зарби 3 мешавад. квадраташ 3 та ки дорам, бо зарби 3 агар кунам, ман решаашро бояд гирам. Бе калькулятор чӣ кор карда метавонем? Дар инҷо дар асл метавонем ки 36 зарби 9 аст. Ин диагонал гӯем. диагонал баробари чӣ мешавад? 6 зарби 3, ин баробари 18 мешавад. Яъне диаметр ба 18 баробар мешавад, радиус ба 9 баробар мешавад. Яъне ман инро барои чӣ навиштам? Барои бе калькулятор кор кардан чӣ кор карда мешавад ба шумо нишон додам. мисоли охирон, радиусҳои се кура 12, 16 ва 20 аст. Радиуси кура ёбем ки ҳаҷми он ба ҳосили ҷамъи ҳаҷмҳои ин се кура баробар аст. аввал бояд донем ҳаҷми кура ба чӣ баробар аст. Ин албатта ки 4 тақсим 3 πr куб. Ин ҳаҷми барои ҳамаи кураҳо аст. Дар инҷо ки мо се кура дорем бо радиусҳои ҳархела, ҷамъ мекунем. чӣ ҷамъ мекунем? биёем ман як бора нависам. се ҳаҷми 1, ҳаҷми 2, ҳаҷми 3 баробар мешавад 4 тақсими 3 пиро ки ба ҳар сеш тааллуқ дорад, як хел аст, онро аз қавс берун гирам.
дар нӯи қавс радиусҳои ҳархеле мемонад. 12 куб ҷамъи 16 куб ҷамъи 20 куб мемонад. акнун без калькулятор иноҳо чӣ кор карда метавонем? Бе калькулятор нигоҳ кунед. Ба ҳар се ифода 4 куб тавлид. 4 кубро аз қавс берун гирам 3 куб ҷамъи 4 куб ҷамъи 5 куб мешавад. аз қавс берун гирифтам. اینو برای چیکار؟ اکنون من باید دونم که یعنی از ما چی میپرسن در اصل به سوال بیایم. یعنی همیشه باید کره یابیم که با همین ifade رادیوس همون کوب باید برابر باشد و آن رو باید کار کردن. بیاین در اون قوس کار کنیم. من برای به کالکولاتور کار کردم. یا برای نویسیم 4 کوب ضرب این جمع 3 عدد به چی برابر میشود؟ 9 جمع 16 9 جمع 16 جمع 125 بخش 9 جمع 16 9 جمع kvadrat نه البته که کوب است. 27 جمع 64 جمع 125 این برابر میشد به 891 و 216 برابر میشود. 216 این کوبی کدام عدد است؟ البته که 6 کوب است. از اینجا میتونیم که اگر من این کد رو از نو بنویسم 4 تقسیم 3 پی من می‌خوام 4 ضرب 6 در کوب، یعنی رادیوس ما با 24 باید برابر باشد. یعنی کره اقیانوس که کلان است با 24 باید رادیوس برابر باشد که جمع 3 کره که مایده است با حجم کره کلان این برابر شود.